ассалому алайкум дӯстони азиз, подписчикони муҳтарам, дӯстдорони сомонаи канали Агентство ТВ. дӯстон, имрӯз 25 ноябри соли 2025 навори хонаҳо, квартираҳо кардем ки зинда навор меша. Бардор азиз, ба ҳазор бошен шахсоне ки дар канали мо нав омадан, хоҳишманд ҳастам обуна ва лайк гузоштан фаромӯш накунед. барои савдо кардани хонаи худ ё ки квартира бошад, хонаи заминӣ ё ки техникаҳо, молу маҳсулот, автомобил, метавонед ки бардор азиз муроҷиат кунед. агентство дар хизмати шумо аст. подписчикони муҳтарам, қисса кӯтоҳ мешавад, мақсад олӣ, бениҳоят навори нағз. аз аввал то охир пайгирӣ кунем бардоро хонаҳои хуб мондагем. табъи дилтон бошад, зуррас шавад, агар зуртон раса марҳамат, бардорои ғариб, аз он ҷумла ғариб модарҳо тамошо кунед. якум эълон мегзарем. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Бохтар аст. дар шаҳри Бохтар, дар ноҳияи Кушониён ҳам мегад, дар савхози Файзалӣ, дар назди шӯъбаи 4. иборат аз 2 ҳуҷра ва дорои 5 сотиқ замин плюс як калидор дига дорад, бо плюс ҳаммом, дегдонхона аст. айни ҳол нарх 300 000 аками кам меган, неки боз муомилаи хуб дорад. бардор азиз, ана рақамҳо дуто гузоштагем, имо ҳам ватсап ва ҳам дасти русӣ, ҳам рақамҳои тоҷикӣ. бардор охириш 1313, рақами русӣ бошад охириш 4189. об ва барқ ҳаст, ҳуҷҷатҳо 100% омода. наздик ба чӣ? наздик ба масҷид ва беморхона. мактабу садиқ 400 метр дуртаракай. мактаб қад садиқ 400 метр дура. бардор азиз, ин чиза ба инобат бигирем. ремонти хона аллакай ба шумо маълум бад, боқи маълумот хоҳишмандам занг зада пурсон шавед. дуюмин эълон мегзарем. бардор азиз, подписчикои муҳтарам, ғарибачо айни ҳол хонаи фурӯшӣ дар Мавлоно аст, дар Душанбе дохил мешавад ба ноҳияи Шоҳмансур, назди мактаби Калон. хуб, хонаи заминӣ аст. хонаи ҳавлигӣ иборат аз 6 сотиқ ва дорои 6 ҳуҷра. 2 ҳуҷраш бардор азиз ба калидораш ремонт дорад. 4 таи дигараш бошад монтаж катур кардагӣ. ин хона рости гап 900 000 бад, поёнаш кардан 800 000, боз поён кардан 750 000. гуфтан нархи охирин 620 хуб шавад, ҳамин 600 дада метатон бардоро. ду рақам ҳаст, рақамои 908 23 58 85 ва плюс 7 охириш 92 72. мактаб дар назди хона аст. масҷиду беморхона ҳаст дар наздики обу барқ доимӣ. ҳуҷҷатҳо бардоро пурсон шавед. сеюм эълон мегзарем. подписчикои муҳтарам, бардорҷонои ғариб, аз кадом нуқтае ки тамошо карда истода бошен, хоҳишманд ҳастам аз шумо эҳтиромна хоҳиш, обуна ва лайк шудан фаромӯш накунед. ҳатман хона бошад дар кадом нуқтаи ҷумҳурии худмон, метавонед ки дар аввал ва ҳам дар охири навор рақамом ҳаст, ватсап, имо, телеграм муроҷиат кунед. бардоро хонаи фурӯшӣ дар ноҳияи Тоҷикобод, айниқтараш дар ғарм, дар ҷамоати қалъа, деҳаи Капалӣ. деҳаи Капалӣ, бардор азиз, 3 дар хона дорад, 5 сотиқи замин дорад. нархаш гузоштагӣ нест, нарх бо маслиҳат. мерем бардоро хонара мебинен, чен мекунен, нархгузорӣ мекунен. аз нуқтаи назар дар нуқтаҳои хуб агар ҷойгир бошад, нархҳо медонед ки хитон гуногун мешаванд. нарх мақсад бо муомила. рақамҳои 559 00 98 42. ватсап. сохтмон 1 сол пеш бо кирпичи пухта, калидор бошад 25. ана чишмон бардор азиз, гирда атрофаш маҳкам, обу барқ дорад, наздики мактабу масҷид ҳаст, ҳуҷҷатош пурра, техпаспорт, сертификат дорад. мега камон 4 миллион. Binaysa Aysin Dushanbe میگه منطقه جنالوگا اسمیره کم تا دیگه بزرگ کلنه اینجا بزرگ سفینه همین این خونه ما اون نموزدن یا از اتکش بمیرم درونش نشون میتونم یه او پراگیشه تمام رای کلونه بزرگ
якҷа сохтмон рафтиса фез рафтиса сохтмон ядамон пас иншолло ки буд мешава полни таҳташ полни магазино мешаванд намҷа нами чорум этажа ремон рафтиса ина юра бо кафелоша бизанам ина ҷура ина яки неҷа ужимо корои вазмиша полни буд кардем иш хонаи спальнишай полни қоидаи кагиҷа я треза инхе инаи хонаи калунша полни наҳа бибин ҷа хонаи шашбасаи қоидаия иси бузур инаиҷа бузурай устаракш музданида Темур Раимов зиндагӣ мекунад инаиҷа бузур инаиҷа нига иҷа мерем хоб корои иниҷа кухниша ки хай бо буфорат ира хона мекунӣ желани худат зависиди ай потолок мотолок мақсади гап ки бардор азиз ами квартира дар Душанбе аст. дар куҷо будан набудан ҳамаш ба шумо маълум. ду комната ба амхили ҳолат ремонти коробкагӣ 48 метри квадрати 320 сум нарх гуфтесак ватсад дорам рақамҳои монагида якш мегафо якташ ва бидон бардоро акам бо мега бестак бо қайгама гап мезам марҳамат бардоро гӯшка якараку чӣ мега ҳама то интернет телефон ин антенна ҳама ҳаст инаи хонаи калун инаи калидор рӯпарӯ кухни тамоми қоидааш қатина чӣ хеле ки мефорад бо ягон саволе ки боша марҳамат бардоро мегзарем ба эълони панҷуми агентства ТВ боз квартираи фурӯшӣ дар Душанбе дар шаҳри Душанбе дар ноҳияи Сина дохил мешавад дар Зарафшон 1 аст бардоро дар доми панҷошонаага хиди хона бошад хиди ҳамин квартира бошад дар ошонаи чорум қарор дорад як дар хона дорад 27 метри квадрати балконаш плюс и бо 6.4 метри квадрати балкон дорад бардоро хоб обшаки ҳисоб кинем бардоро чанқа мешавад 405 000 сомонӣ нарх ҳатман боз муомила аз номи канали мо бо сари баланд бардоро занг бизанен касоне ки агар зудтон барасад хуб фикр ақидатон шербачҳо хоҳишмандам дар комментария бинависед ва шахсоне ки дар Душанбе хона доред аз шумо эҳтимолан хоҳиш нарх навра аз ҳад зиёд намоне ки зурмо намерасад ин минои зури худо намерасад ду рақам аст бардорои азиз 004 88 23 22 ва охираш 81 81 занг зада муроҷиат кунед эълони шашум мегзарем хонаи фурӯшӣ дар ноҳияи Абдураҳмони Ҷомӣ касе ки деҳаи Навобод шунида бошад ана ҳамин хона дар ҳамон тараф аст дӯстон ин гуна нархнамоҳо дар канали мо бисёртар вомехӯрам ака бибинед анаи битонҳо дести мардоро бо барои сохтмон аллакай омода аст 100% ба ягон мамоният хоб 7.5 сотиқ замин дорад ду дар хона дорад алиш бо автомобил ҳам мешавад ин хона наздик ба мактаб мағоза ва беморхона дар назди беморхона бардор азиз ҳамин хона аст карочи хоб ду хона калидор анҷомхона оғул барои 3 дар хона дигар чихе ки диден бардоро бетон рехтага тайёр хона бошад сертификат дорад иваз бо автомобил мешавад иваз бо автомобил касе ки пули нақд бита агар 200,000 боз мошин дошта бошад метана боқӣ агар сумтон нарасид яъне ки муомила мекунед хуб бардоро қисса кӯтоҳ ҳолати хона ҳамин хел буд аз сабабе ки навор бениҳоят дароз буд камтарак давонам ки вақти зиёд шуморам гирифтан шарт нест ҳафтум эълон мегзарем боз квартираи фурӯшӣ дар Душанбе аст дар шаҳри Душанбе дар ноҳияи Шоҳмансур аниқтараш дар 7 километр ду ҳуҷра 44 метри квадратӣ дар якум ошона дом бошад 6 ошонаага аст домои кӯҳна гуфтем ака илӯш боша як мақсади сусика
ана 600,000 нарх бениҳоят қимат ҷога намекунад. рақамҳои 98 88 63 74 WhatsApp. бардоро агар ки шумо хоҳед хонатона зуд савдо кунед, нарха чӣ хел бигум тонака ба ҳамон арзиши худаш монанд хонатон ма 100% гарантия метам ки савдо мешавад, ба арзиши хона бошад. агар хуб ҳамин рақамҳо WhatsApp дорад дӯстон. боз муомилаи хуб дорад аз номи канали мо. кухниш калидор дорад, боз оби гарм, оби хунук, отопление дорад, ҳуҷҷатош ҳаст, пулш спурдагӣ, яъне ремонташ бошад средний, яъне ки оддӣ миёна. ин доми 6 ошунага аст. ана дар наздикиш стадион ҳаст, бардоро мағозаҳо ҳаст, беморхона, наздик ба мактаб, наздик ба дигар нуқтаҳое ки ба шумо хизмат мерасонад. бардор азиз, наздик ҳаст. хуб мактаб наздик бошад хуб, барои ки дар хунукӣ ё ки дар гармӣ бисёр фарзандон ягон намуд бемор намешавад. олиши худо роҳи дур рафта азоб намекашад. мақсад садиқ ман дар наздикиш ҳастам. бо тамоми чизу чорааш боз плюски фурӯхта мешавад. ба шумо лифт тамоман лозим намешавад, аз сабабе ки дар якум ошуна аст. хуб боқи маълумот хоҳишманд ҳастам. мардуми азиз ва подписчикои муҳтарам, метавонед ки занг бизанед ё ки рафта хонаро аз наздик боз бибинед. ана ҳамихи хона бошад, агентство дар хизмат аст. метавонед ки бардоро ба мо муроҷиат кунед. дар аввал охир рақамҳои мо дигем. ҳаштумин эълон мегзарем. хонаи фурӯшӣ дар ноҳияи Вахш дар Киров 3 меган, дар деҳаи Қизилсой. бениҳоят номи нозанин, номи зебо. 4 ҳуҷра дорои 8 сотиқи дигар замин дар ахтои мевандиҳандам. чиқдир ки дисти бардор азиз нестай не ҳастай гала галзорӣ кардагед. ремонти хона ба шумо маълум. гирду атроф маҳкам, меҳнаткаш боши шербача. агар конкрет нагар айдастад меҳнат хоҷагӣ биёяд, каршка пиёз захил мебурояд. чорудорӣ мекунӣ. 4 комнатага 8 сотиқи замин, чотка аддушумедрои зиндагӣ мекунӣ. шарт нестай ки бардоро аз душанбе як кулбачара гирифтан бо нархи бениҳоят қимат ва қарздор шидан. 4 ҳуҷрага 8 сотиқ 330,000 сомонӣ. 4 комната. агар гап хато боша бардоро дар комментария фикри хитона айни ҳол метавонед ки бинависед. хона дар Вахш аст. дӯстон, дар масъалаи тамоми намуди ҳуҷҷатҳо ягон хел мушкилӣ намешавад. наздик ба мактаба, мағоза, масҷид ва шахсоне ки дар ҳақиқат хардор бошанд, аз номи канали агентства ТВ дӯстон метавонанд ки муроҷиат кунед, рафта хонаро аз наздик боз бибинед. бениҳоят муомилаи хуб ҳам дорад. аки дига чӣ бигӯм? ҳолати хонаро ба чашми сар хитон бардоро тамошо кунед. фикри ақидаотона дар комментария бинависонед. дар коммент нависед. дига чӣ шумо дига гуфтанда? об ҳастай, свет ба шумо айни ҳол маълум. дар Киров 3 дар деҳаи Қизилсой. ҳуҷҷата гуфтем, наздик ба мағоза, наздик ба масҷид гуфтем. мардуро инам хиёлат нохас ҳастайни ҳавлиш не ки бардоро стяжка надоштааст. шеби рехтагӣ стяжка надорад. хуб эълони наҳам ҳамин ки хоҳишманд ҳастам, лайкҳои бесуман фаромӯш накунед. бардоро ҳатман обуна шавед дар канали агентства. барои реклама гуфтем ки бардоро метавонед ки муроҷиат кунед. наварҳои зинда карда хонаҳои худ бошад, мошин чӣ техникаҳое набошад, бардоро метавонед ки ба мо муроҷиат кунед. агентство дар хизмат шумо аст. подписчикои муҳтарам, боқӣ дар паноҳи худо бошед. сарбаланда хона обод бошед дӯстон.